Меҳмони муҳтарам, хештабор, дар ҷашни имрӯзаи номгузории мактаб бо номи Исмат Олимов ҳамаи хештабор, ҳама аҳрабо, устодон, муаллимон, омӯзгорон ва шогирдони олим Исмат омаданд ва ҳар яке мехоҳад, ки дар ин ҷашн дар ҳаққи устод суханҳои табрикӣ ва неки худро гӯяд. Чӣ шоир мегӯяд: устод агар набудӣ, илму ҳунар набудӣ, устод агар набудӣ, ин зебу фар набудӣ, устод агар набудӣ, беҳтар зи шаҳду шакар, дар боғи илму дониш моро самар набудӣ. Дӯстони азиз, яке аз ҳамқавмон, ҳамватнони олим Исмат дар базми имрӯзаи ӯ ҳузур доранд ва бо камоли мамнуният суханро ба раиси ветеранҳои район акаи Салим медиҳем, ки як умр бо Исмати олим ҳамкасб, ҳамкор, ҳамқам ва ҳамдиёр буд. Мана сухани табрикӣ ба акаи Салимов. Марҳамат, Рафиқ Салимов, сухан ба шумо.